Салом, дӯстони азиз, худо нигаҳдорту боша, раҳмат бораи ҳамаи дастгиритон. Ҳамин сурате ки мебинед, номаш Ҷамшед, сокини шаҳри Левакан, ҷамоати Бохтар. Дӯстони азиз, синфи шаш. Ҳамин додарак аз хонашон баромада, дар Тоҷикистон дига бар нагашта. Тӯли чанд рӯз соҳибош кофтааст. Не, хоҳиш мекунам, видео дроз нест, ҳамин додарака ҳаракат кунед, видеоша паҳн кунед, то соҳибош биёяд. Рақамошон дар рӯи экрана, рақамҳои Тоҷикистонанд. Хоҳиш мекунам аз ҳар якадми шумо, ҳамин видеора шастдорта паҳн кунед, то ҳам додара биёем. Худо нигаҳдор, худо ба аҳли байти сабр диҳад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Салом, дӯстони азиз, видео калтак буда, давомаш як хуш кардам. Додар нав ҳиҷомара сар карда, шогирди худмона, яъне ки беҳтарин бачаи. Рақамош ина дар рӯи экрананд. И бачаак ҷо надора, фақат метавона бирава дар хонаҳотун ҳиҷома кунад. Яъне занг мезанӣ, доруҳо, чизе ки дар кор боша, ба он хонатон мера, ҳам ҳиҷома, ҳам массаж, ҳамаша мекунад. Ба он хотир дар ин рақамое ки мебинӣ, и фақат барои ҳиҷомаи дамашне. Метавонӣ дар кадом районе боше, ба ҳамҷа доруҳото мебарад, доставка, ва дар кадом районе боше, мерава, ҳамҷа ҳиҷома мекунад. Худо нигаҳдор ва ҳазур, метавонӣ зангш бизанӣ. Номаш Воҳидҷон.